Хочешь увидеть Лионеля Месси или Криштиану Роналду вживую и насладиться красотами Катара? Тогда участвуй в новой мега-акции от Формула 55. Формула 55 разыгрывает 3 путевки на матч чемпионата мира 2022 в Катаре. Розыгрыш проходит с 1 октября по 9 ноября 2022 года только на сайте formula55.tj. Участником акции может стать каждый. Подробную информацию об акции можно узнать на сайте formula55.tj или по короткому номеру 5500. Катар ждет тебя. Ассалому алайкум биандагони гиромӣ. Ба нашри навбатии барномаи футболи Осиё шурӯъ мекунем. Марҳалаи дуввуми чемпионати мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои лигаи олӣ ба анҷом расид ва ҳамакнун бори аввал дар таърихи баргузории мусобиқа марҳилаи сеюм ба шакли нав ҷараён мегирад ва 5 дастае ки аз зинаи якум то панҷум ҷойгир шуданд барои зинаҳои ифтихорӣ ва 5 дастае аз зинаи панҷум то даҳум барои боқӣ мондан дар лигаи олӣ муборизаи худро идома хоҳанд дод. вохӯриҳои даври 18 ба ҷойгиршавии дастаҳо дар ин панҷгонаҳо таъсире нарасонид. Чемпиони Тоҷикистон истиқлоли душанбе аз зинаи аввал муборизаро барои унвони чемпионӣ идома медиҳад. клуби марказии варзиши артиш барои чемпиони феълии Тоҷикистон истиқлоли душанбе бисёр як дастаи ниҳоятам қавӣ аст, зеро ин даста дар мавсими имсолаи футболи Тоҷикистон як маротиба як бохт дорад ҳамагӣ ва ин бохт ҳам ба клуби марказии варзиши артиш рост меояд ки маҳз сарбозон дастаи истиқлолро бо ҳисоби 1-0 мағлуб карданд ва ин навбат дар охири марҳилаи дуюм ҳоло боз бо ҳам вомехӯранд ва инҷо футболбозони ҳарду даста маҳорати хеле хуб нишон доданд ва ин навбат ҳам истиқлол натавонист ки ба комёбӣ муваффақ шавад. Танҳо сарбозон тавонистанд бо фишорҳои хеле зиёдашон ба дарвозаи Рустам Ятимов тавонанд дар дақиқаи 30 ҳисобро боз кунанд. ҳоло ин лаҳзаҳо наздик мешаванд ва футболбозони дастаи маҳз клуби марказии варзиши артиш бо зарбаи Иззатилло Рӯзиев ҳисобро боз карданд. Сипас дар ҷараёни ин вохӯрӣ дар дақиқаи 62 Манучер Ҷалилов ҳисобро баробар кард. ҳамеро гуфтанӣ ҳастем ки клуби марказии варзиши артиш баъди ин мусовияш дар зинаи панҷум ҷой гирифт. Истиқлол бошад дар марҳила 18 бозӣ гузаронид, 11 ғалаба ба даст овард, 6 мусовӣ дорад ва дар бораи як бохташ мо аллакай гуфтем 38 тӯб задаасту аз дарвозааш 11 тӯб гирифтааст. ин нишондиҳандаи 38 тӯби задааш дар ду марҳила аз ҳама беҳтарин ба ҳисоб меравад. дастаи истиқлол 39 имтиёз гирифт. клуби марказии варзиши артиш бошад 18 вохӯрӣ гузаронид, 7 ғалаба дорад, 4 мусовӣ ва 7 бохт. натиҷаи тӯбҳояш ҳам хуб нестанд, 22 бар 24 ва инҷо ҳамон голе ки ҳоло Манучер Ҷалилов мезанад аз зарбаи пеналти баъди хатои муҳофизатгарон ва инҷо Манучер Ҷалилов ҳамтон надошт ва ҳисобро баробар кард ки мо дар бораи он гуфтем. клуби марказии варзиши артиш 25 имтиёз дорад ва аз охирин дастаҳое ҳаст ки ба бозиҳои марҳилаи сеюм барои унвони чемпионӣ, яъне дастаҳои беҳтарин ба қатори дастаҳои беҳтарин шомил шуд ва барои унвони чемпионӣ мубориза мебарад. сармураббии дастаи хатлони шаҳри Бохтар Асаддин Ҳабибуллоев тибқи қарори Кумитаи одоби Федератсияи футболи Тоҷикистон барои суханҳои қабеҳ баъди анҷоми бозии байни дастаҳои хатлон ва клуби марказии варзиши артиш дар даври 17 аз ду вохӯрии чемпионати мамлакат маҳрум карда шуда ба маблағи 500 сомонӣ муҷозот гардид ва акнун бозиҳои марҳилаи сеюми худро хатлон бе сармураббиаш дар майдон оғоз мекунад. дастаҳои Равшани Кӯлоб ва ҳамчунин хатлон пеш аз ин вохӯриҳо боз як вохӯрии дигар барпо карданд ки он бо пирӯзии дастаи хатлон бо ҳисоби 3-1 ҷамъбаст шуда буд ва ин ҳанӯз оғози мусобиқа буд. акнун дар бозии дуюми ин дастаҳо ҳам натиҷаро хеле интизор мекашиданд. чун гуфтам дастаи хатлон бе сармураббии худ дар майдон
بازی کرد و این وخوری هم با حساب مساوی انجام یافت. اگر گوییم که دور 18 هم دور نتیجه های مساوی بود خطا نخواهیم کرد. در این وخوری هم در وخوری بین دسته های равшан و خطلون هم مهمونان اول با شدن حساب سرفراز گردیدند. یک هجوم آنها در دقیقه 22 با ضربه نهایت خوبی نوریدین امروقولوف صورت گرفت که حالا اینجا ما شما این حالت رو میبینیم و دسته равшан و خطلون از دسته های ولایت خطلون هستند که توانستند با قطار آن دسته های شامل شوند که پنجگانه که برای عنوان چمپیونی مبارزه میبرند، یعنی برای بهتر کردن موقع خود. از همین لحاظ اگر با جدول توجه کنیم پس دو دسته از شهر دوشنبه، دو دسته از خطلون و یک دسته از ولایت صبح توانستند که در این روستا در 5 زینه بهترین جایگیر شوند. حالا ما اینجا گل زده فوتبال بازان دسته خطلون رو میبینیم و آنها حساب رو توسط گل نوریدین امروقولوف باز کردند. امکانات های دیگری گلزنی هم داشتند. خب ما میدونیم که равшан هم سرمربی خود رو دیگر کرد و در مرحله سوم اکنون بازی های خود رو تحت رهبری زاینده رحیمов که حالا در این بازی هم مسئولیت داشت ادامه میدهد و چون равшани کولاب در این برابر در زینه سوم جدول مسابقات قرار دارد، این دسته از 18 وخوری در 7 غلبه کرده است، 7 مساوی دارد، 4 باخت، 27 نتیجه توپ‌هاش است و 28 امتیاز دارد. حالا اینجا دوستان گرامی گل جوابیه که فوتبالبازان دسته равшан حساب را برابر کردند و کامران میرزاخان که امسال هم گیم شرف равшан را خوب حمایت کرد توانست که حساب را برابر کند. به همین ترتیب دسته خطلون از زینه دوم به بازی های مرحله سوم می رود. 18 بازی نتیجهش با равшани کولاب برابر است، 7 غلبه، 7 مساوی، 4 باخت، نتیجه توپ‌هایش 16 11 است و 28 امتیاز دارد. اما اینجا چون از نتیجه بازی های بین همدیگری این دسته ها جدول مسابقات منشأ میگیرد، برای همین خطلون در زینه دوم موقعیت دارد. ما در حقیقت بازی های نهایت جالب را در مرحله سوم خواهیم دید، زیرا که مبارزه برای مدال ها هست، روخت به جام کنفدراسیون فوتبال آسیا است و از این رو هر دسته کوشش می نماید که محض موقعش را در جدول مسابقات بهتر نماید. از همه جزاهای زیادی کمیته آداب فدراسیون فوتبال کشور نسبت به بازیکنان دسته فایزکند نوحه وسه منتشر شد. جوزف اون برای دغل بازیدن و آسیب جسمانی رسانیدن به رقیب در بازی فایزکند با استقلال از 3 بازی محروم و به مبلغ 1000 سومانی مجازات گردید. باز یک لگیونر کامرونی این دسته ارتور باوگنون برای سخنهای دغل و تحقیرآمیز از آداب بیرون نسبت بازیگر استقلال از 2 بازی محروم و 250 سومانی مجازات شد. دسته استرافشان شهر استرافشان در بازی اولی بین این دسته ها با نتیجه از همه کلانترین نوعی شد. استرافشان فایزکند رو در میدانش این بازی رو ما در خاطر داریم با حساب 5-0 مغلوب کرد و همه گمان کردند که استرافشان امسال عنوان چمپیونی رو به دست خواهد آورد. شاید این گمان ها بودند، چون که اگر دونید استرافشان هم در ترکیبش بسیار مربیان بهترین رو گیر آورد، اما در نتیجه در آخر باز هم مربیان رو عوض کرد و در این وخوری که حالا بازی در مرحله دوم است، اینجا باز یک بار دیگر استرافشان اثبات کرد که نسبت به فایزکند بهتر است و با حساب 1-0 ظفر یافت. گل یگانه در قسم دوم وخوری از جانب جواهربک رسولوف زده شد. در این برابر دسته های هم فایزکند و هم استرافشان نتوانستند که به قطار 5 دسته بهترین که برای جایهای یکم تا پنجم مبارزه میبرند شامل شوند. استرافشان در نتیجه 6م شد و دسته فایزکند 7م. استرافشان از 18 وخوری در 6 بازی غلبه کرد، 4 مساوی دارد، 8 باخت، نتیجه توپ‌هایش 23-19 و عدد خالهایش با 22 امتیاز برابر شدند. فایزکند هم نتیجهش همین گونه است. تنها در
задани зарбаҳо яъне голҳо 18 гол ба дарвозаи ҳарифон заданду аз ҳама бештар 29 тӯб аз дарвозаашон гирифтанд ва холҳояшон ҳам ҳамон 22 тӯб ки ҳоло ман гуфтам. ин дар ҳамон мавриде аст ки ҳоло футболбозони дастаи Истаравшан имкониятҳои ниҳоят зиёди худро истифода набурданд, аз ҷумла дастаи Файзканд низ ва он лаҳза фаро мерасад ки мо шумо бо ҳам ин голро бибинем ва дар натиҷа ҳамон гуфтам легионери ин даста Ҷавоҳирбек Расулов дар дақиқаи 76-ум тӯбро ворид тӯри дарвоза кард ва ин ҳамин тӯб аст ки ба футболбозони дастаи Истаравшан 3 имтиёз овард ва онҳо дар ҷадвали мусобиқот тавонистанд ки аз дастаи Файзканд пеш гузаранд. дар миёни 5 дастаи беҳтарини мубориз барои ҷойҳои ифтихорӣ аз 4 дастаи вилояти суғд танҳо ба Хуҷанд муяссар шуд ки шомили ин гурӯҳ гардад. Истаравшан, Эсхата, Равшани Зафаробод барои дар лиги олӣ боқӣ мондан муборизаро идома медиҳанд. Хуҷанд бо Эсхатае ки ба минтақаи хатарноки тарки лиги олӣ ҷойгир шудааст хова озмуд ва бо голи задаи Ҷаҳонгир Эргашев ки метавонист мавқеи Эсхатаро беҳтар кунад пештар рафт, аммо Хуҷанд ба ин гол ҷавоб гардонид. дастаи шаҳри Хуҷанд ҳанӯз бохти худро дар марҳилаи аввали чемпионати мамлакат аз дастаи Эсхата аз ёд набаровардааст. маҳз дастаи Эсхата Хуҷандро бо ҳисоби 1-0 мағлуб карда буд ва шояд имрӯз Хуҷанд дар зинаи дуввум неву дар зинаи чорум ҷойгир шудааст. ин даракаш ҳамин бохтҳо ҳастанд ки футболбозони Хуҷанд ба он рӯбарӯ шуданд ва маҳз дар вохӯрӣ бо дастаи Эсхата. дар ин вохӯрӣ ҳам рақобат хеле шиддатдор буд. Эсхата ки мехоҳад аз зинаҳои поёнӣ раҳо ёбад бисёр ҳам кӯшиши зиёд кард ва капитани ин даста ҳоло ки мо шумо мебинем бисёр ҳам ҳуҷумҳои зиёди футболбозони дастаи Эсхатаро бо зарбаҳо ҷамъ баст кард, вале ин зарбаҳо ворidi тӯри дарвоза нашуданд. аммо дар ин баробар Ҷаҳонгир Эргашев Хуҷандро ба сафи пеш баровард. ҳоло ин зарбаи Ҷаҳонгир Эргашев дар дақиқаи 41 буд ва хуҷандиҳо ба сафи пеш баромаданд. вале дар ин маврид тавре гуфтам Эсхата ки ҳоло ин ҳуҷумро бубинед хеле зебо буд аз ҷониби Ҷаҳонгир Эргашев, гузаришаш ҳам зебо буд ва Эҳсон Бобоев ҳам паси хеле олӣ дод ва дар ҳамин маврид дастаи Эсхата ҳам дар бисёр мавқеи баъд ҷойгир шудааст. яъне ҳар бозиҳои бо ғалаба анҷомёфтаи Грегори Тадас ва Равшани Зафаробод барои ин даста таъқиб мекунанд ки ба лигаи якум баргардад, вале Эсхата дар ин ҷо тавонист ҳисобро баробар кунад. ин масъала дар поёни қисми дуюм анҷом ёфт ва дар дақиқаи 84 Мубинҷон Муъминов ҳисоби вохӯриро баробар кард. ҳоло бубинед ин ҳуҷумҳои пайваста чӣ гуна сурат мегиранд ва тӯб ҳам ворidi тӯри дарвоза мегардад. умуман агар гӯем ки ин бозӣ аз лиҳози голзанӣ муваффиқиятҳои хеле зиёд дошт, хато нахоҳем кард. ҳар ду даста ба бозии хеле зебо бо як кӯшишҳои хеле зиёд ба мухлисон бозии хуб ҳам нишон доданд. ҳоло агар ба ҷадвал таваҷҷӯҳ кунем, пас биёед бубинем ки Хуҷанд 18 вохӯрӣ гузаронид, 7 ғалаба дорад, 6 мусовӣ, 5 бохт, натиҷаи тӯбҳояш 21-13 аст, 27 имтиёз дорад. Эсхата бошад 18 бозӣ, 5 ғалаба, 5 мусовӣ ва 8 бохт, 22-29 натиҷаи тӯбҳояш аст ва 20 имтиёз дорад. ин тавре гуфтам хатарнок аст барои футболбозони ин даста ки лигаи олиро тарк карданашон мумкин аст. аммо мубориза дар пеш аст, 4 бозии дигар ва ин голе ки ман дар бораш аллакай ба шумо гуфтам, ин маҳз дар поёни қисми дуюм дар дақиқаи 84 Мубинҷон Муъминов тӯбро ба самар расонид. ҳоло такрорро бубинед. инҷо дар ҳақиқат муҳофизатгарон ҳам ба дарвозабон халал расонданд ба Шоҳрух Қирғизбоев ва дар натиҷа тӯб маҷрӯяшро дигар кард ва ворidi тӯри дарвоза гардид. ниҳоят расидем ба ду дастае ки паси ҳам дар ҷойҳои охир мавқеъ гирифтанд.
ҳам Равшани Зафаробод ва ҳам Регритадаз соли равон ба қатори дастаҳои лиги олӣ ворид шуданд, аммо ҳунарнамоияшон онҳоро дар минтақаи тарки лиги олӣ ҷой додааст. кадоме аз ин дастаҳо аз ин буҳрон халос мешавад, 4 даври бозиҳо дар марҳилаи сеюм нишон хоҳад дод. аҷибаш он аст ки ин дастаҳо дар даври якуми чемпионати мамлакат имсол бо ҳам мусовӣ бозӣ карданд. 2-2 натиҷаи хеле нишондоди хеле хуб барои ду дастаи нави лигаи олӣ буд ва ҳама гумон карданд ки дар ҳақиқат имсол ҳам Регар ва Равшан дар байни дастаҳои пурқувваттар ҷойгир мешаванд. вале чун ба бозиҳои аввал агар таваҷҷӯҳ кунем каме ҳам беҳтар бозӣ карда бошанд, пас ин дастаҳо мавқеи худро баъд аз даврҳои сеюму чорум аз даст доданд ва дигар дастаҳо тавонистанд холҳои ниҳоят ногузирро аз дастаҳои ҳам Регритадаз ва ҳам Равшани Зафаробод бигиранд. ин вохӯрие ки ҳоло мо шумо мебинем, ин вохӯриам бо ҳисоби 0-0 ҷамъбаст шуд. мавқеияти ин дастаҳо дар ҷадвали мусобиқот чунин шакл гирифтааст. Равшани Зафаробод дар ҷои нувум аст, 18 бозӣ гузаронидааст, 4 ғалаба, 7 мусовӣ ва 7 бохт. натиҷаи тӯбҳояш, таносуби тӯбҳояш 19-34 аст ва 19 имтиёз дорад. Регритадаз дар зинаи дуввум аст ва аз 4 вохӯрие ки инҷо баргузор мегардад, гумон аст ки Регритадаз аз мавқеи поён рафтан ба лигаи якум берун шавад. 18 вохӯрӣ, 3 ғалаба, 4 мусовӣ, 11 бохт, 13-25 таносуби тӯбҳояш аст ва 13 имтиёз дорад. яъне аз Равшани Зафаробод ин даста 6 имтиёз камтар дорад ва аз Исхата бошад аллакай 7 имтиёз. Хочешь увидеть Лионеля Месси или Криштиану Роналду вживую и насладиться красотами Катара? Тогда участвуй в новой мега-акции от Формула 55. Формула 55 разыгрывает 3 путевки на матч чемпионата мира 2022 в Катаре. Розыгрыш проходит с 1 октября по 9 ноября 2022 года только на сайте formula55.tj. Участником акции может стать каждый. Подробную информацию об акции можно узнать на сайте formula55.tj или по короткому номеру 5500. Катар ждет тебя.